ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хона, замин ва чанд квартираи фурӯшиам ҳастай. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. 5 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. хонаро сӯрошна фурӯхта мешавад. дарахтҳои мевадиҳандарам ҳастай. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, поёни бозори Гипразем. яккомнатаак квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 32 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. дар наздикӣ мактаб, масҷид дар наздикиш аст. нархаш 140 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, поёни бозори Гипразем. яккомнатаак квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 26 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно бо чуди чораш фурӯхта мешавад. нархаш 185 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон. дукомнатаак квартира дар шашум ошона қарор дорад. 62 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. 3 комната ҳам кунӣ мешавад мега. ҳамаи хонаҳоро нав ремонт кардагианд. доми 14 ошонага. лифт ҳам дорад. хонаро сӯрошна фурӯхта мешавад. нархаш 370 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, наздики бозори Балх. 4 сотиқ заминай, хона дуошонага. 6 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. подвали калон дорад. канализатсияи шаҳрӣ. нархаш 1 300 000 сомон.
کسی خریدار انیق باشد با ارزان هم میشود گفتگی صاحب خانه. اگر شما خریدار انیق باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خانه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر خوجند 19 میکرورایون. یک کامناته کوارتیرا در 6 ошона قرار دارد. 40 کвадрат метр новостройка است. خانه ها با ремонти замонави таъмин است. ҳамаи хонаҳо евроремонт. об ва светаш постоянно мебошад. документаш 100% аст. дар наздикии роҳи калон. нархаш 195000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошен занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе поёни корвон рости сементфурӯшо 4 сотиқ заминай хона дуошонага 7 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянно мебошад. документаш 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сӯрошна фурӯхта мешавад. нархаш 420000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро ба квартира. агар шумо харидор бошен занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб ноҳияи восе 6 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документаш 100% аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 150000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошен занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хона ёбем, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, видеоро падилиса кунен. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародарон. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд биловардан мегирем. ине мехоҳед дастгирӣ кунед бародаро. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон, видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи шумо боша бародаро. хай бародаро, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.